Салому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳу, тамошобинони муҳтарам ва гиромиқадр, касоне ки дар инҷа тавофа тамом мекунед, Сафо Марворо тамом мекунед ва шумо дар ин ҳами территория дар кора метавонед, ки ай Сафо Марво вақти тамом кардан ай ус наброена, бо ба ҳамун дуруни Сафо Марво қати биёен, дарвозаи рақами 3 худи Масҷидулҳарома, дарвозаи рақами 3 нози пеш мекунам, бибинед, дарвозаи рақами 3, Аҷёд, дарвозаи Аҷёд ном дорад. Яъне агар ҳами кӯча, ҳами дарвоза бубуроен, ростаки ба Аҷёда мерен. Ҳамҷа мегӯен ҳамон коргаракора, ки моро дарвозаи Аҷёд дар кора ё ки туалети номри 3 дар корай, шуморо меброранд, минабр мекунен, айнамиҷа меброен. Ҷазакумуллоҳу хайран ва тақаббал Аллоҳ.